алиҷони раҳматулло дар маркази таълимии касбомӯзии донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ки дар шаҳри Норак ҷойгир аст, ба касбомӯзӣ машғул аст. ӯ дар ин марказ кафшергариро меомӯзад. ба давоми 2 соли таҳсил аллакай аз нозукиҳои ин касб бохабар шудааст. алиҷон мегӯяд, дар мамлакат сохтмони иншоотҳои гуногун сол аз сол меафзояд. аз ин рӯ талабот ба кафшергарон зиёд аст. баъд аз хатми синфи 9 2 сол шуд дар инҷо таҳсил мекунам ва нозукиҳои касби кафшергариро аз худ кардам. бисёр касби хуб аст ин кафшергарӣ. ман 2 сол шуд аз инҷо таҳсил мекунам ва баъд аз хатми ҳамин курси 2 мехоҳам ки дар сохтмонҳои калон дар он ҷо кор кунам. бояд гуфт ки маркази таълимии касбомӯзии донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ аз соли 2016 фаъолиятро шурӯъ намудааст. барои боз ҳам зиёдтар ба касбҳои гуногун таъмин намудани давталабон дар марказ дар шуъбаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ баъди хатми синфи 9 ба муҳлати 2 сол ва баъди хатми синфи 11 ба муҳлати 1 сол ва курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ташкил карда шуданд. маркази таълими касбомӯзии донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ки дар шаҳри Норак қарор дорад, ҳамусола зиёда аз 100 нафар ҷавондухтарон ҷавонписаронро ба касбомӯзӣ фаро мегирад. дар ин марказ касбҳои монтёри барқӣ, кафшергари газию барқӣ, ҳисобдор бо донистани компютер, дузанда ва касбҳои кӯтоҳмуддати ошпаз, сартарош, бофандагӣ, ресандагӣ баро мондааст. дар марказ баъди хатми синфи 9 ба муҳлати 2 сол ба таълим фаро мегиранд барои гирифтани диплом ва аттестати хат. дар маҷмӯъ маркази таълимии касбомӯзии донишгоҳи омӯзгорӣ дар шаҳри Норак дорои курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзии монтёри барқӣ, муҳосиб бо донистани компютер, дузанда, кафшергари газию барқӣ, қаннод, бофанда, қолинбофӣ, ошпаз, ороишгари мӯй, фурӯшанда ва ғайра мебошад. ҷавондухтарон низ дар ин ҷо касб меомӯзанд. дар синфхонаҳои марказ барои омӯхтани касбҳои гуногун шароит фароҳам аст. муддати 2 сол мебошад ки дар ин ҷо касб меомӯзам. дар ин марказ ба ҷавондухтарон касбҳои гуногун низ нишон дода мешавад ва ман бошам дар тӯли 2 сол нозукиҳои касби дузандагиро аз худ намудам. соли 2025 дар натиҷаи талошҳои роҳбарияти донишгоҳ парки технологии ин марказ ба кор шурӯъ карда акнун дар ин ҷо ба донишҷӯён сохтани мизу курсӣ, панҷара барои тиреза, қуттии партов, курсии дароз ва ғайра ба таври амалӣ омӯзонида мешавад. роҳбарияти донишгоҳи омӯзгорӣ нақша доранд ки дар ояндаи наздик дар маркази таълимии касбомӯзӣ истеҳсолотро низ ба роҳ монанд.